мактаби байналмилалии президентӣ дар шаҳри душанбе аз соли 2012 инҷониб фаъолият дорад. низоми таълим дар ин муассиса дар заминаи барномаҳои пешрафтаи ҷаҳон аз қабили донишгоҳи Кембриҷ таҳия ва роҳандозӣ шудаанд. имрӯз дар мактаб низоми хуби омӯзиш барои хонандагон муҳайё мебошад. дар баробари омӯзгорони тоҷик мутахассисон аз давлатҳои Ҳиндустон, Покистон ва Нигерия ҷалб шудаанд. дар умум 100% хаткунандаҳои таълимгоҳ ба макотиби олии дохил ва хориҷ шомил мешаванд. ҳоло хатмкардаҳои ин мактаб дар Швейтсария, Канада, Амрико, Олмон, Русия, Чин, Қазоқистон ва Туркия таҳсил доранд. дар мактаби байналмилалии президентӣ дар шаҳри Душанбе хонандагон асосан фанҳоро бо забони англисӣ меомӯзанд. дар баробари ин бо хоҳиши волидон хонандагон имкон доранд ки забони чинӣ, фаронсавӣ, русиро омӯзанд. забони тоҷикӣ ҳамчун забони давлатӣ таълим дода мешавад. муборак Шораҳимова омӯзгори фанни забони англисӣ мебошад. ном бурда таҷрибаи беш аз 40 солаи фаъолияти омӯзгорӣ аз фанни забони англисӣ дорад. ӯ дар муассисаҳои таълимии гуногун фаъолият карда мегӯяд ки шароит дар мактаби байналмилалии президентӣ комилан дигар аст. ман дар мактабҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон кор кардам. азбаски мактаби мо фанҳояш байналмилалӣ мебошад ва ҳамаи фанҳои мо ба ғайр аз забони тоҷикӣ ва забони русӣ бо забони англисӣ мегузаранд. хонандагон ниёзи онро доранд ки забони англисиро мукаммал омӯзанд. ҳар як омӯзгор то 10-11 талаба тайёр менамояд ва онҳо дар миқёси ҷумҳуриявиам ҷо мегиранд. ба ғайр аз оне ки мо бо онҳо дарсҳои забони англисиро мегузарем, баъд аз дарс низ бо онҳо дарсҳои иловагӣ мегузаронем ки онҳо забони англисиро боз мукаммалтар мекунанд. бисёри хонандагони мо дар олимпиадаи байналмилалӣ низ иштирок карда ҷойҳо гирифта истоданд. дар Италия олимпиадаи ҳипо, дар Англия олимпиадаи Тинигл, дар Малайзия рафта дар проектҳо иштирок карданд, ҷойҳо гирифтанд. хонандагони мо дар Англия хонда истоданд, дар Америка дорем, дар Малайзия дорем, дар Полша хонда тамом кардан омадан аллакай кор фаъолият менамоянд дар ҷумҳурии Тоҷикистон. мо бо маълимо якҷоя кор мекунем олимпиадаи байналмилалиро. дар олимпиадаи байналмилалӣ лозим аст ки як кас шунавоиро гузаронад, як кас навистанашро ёд диҳад, як кас бо гуфтугӯя ёд диҳад ба онҳо. ва мо якҷоя кор кардем. омӯзгорон мактаби мо рафта иштирок карданд, ҳам дар Анталия рафта иштирок карданд, ҳам дар Италия иштирок карданд, ҷо гирифтанд, ҳам дар Малайзия рафтанд бо проектҳо ва ҳам дар Англия. тобистон аз Англия омадан сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. яке аз самтҳои асосии фаъолияти муассиса омода намудани хонандагон барои иштирок дар олимпиадаҳои дохилӣ ва хориҷӣ мебошад. аслан олимпиадаҳои байналмилалӣ бо забони англисӣ сурат мегиранд. дар ҳошияи 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ мактаб тавонистааст ки ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. банда ғолиби даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. дар номинатсия эҷоди наср мебошам. айни замон дар даври ҷумҳуриявӣ, дар даври ниҳоӣ омодагӣ дида истодам ва хеле сарфарозам ва ба ин хеле ҷиддӣ омодагӣ дида истодам ки дар ин муддат боз ҳикояҳои нав, афсонаҳои нав эҷод кардам. орзу дорам ки дар даври ҷумҳуриявӣ ҳам муваффақ шавам. имрӯз дар мактаби байналмилалии президентӣ аз тамоми қаламрави Тоҷикистон хонандаҳо таҳсил доранд, зеро мактаб дорои тамоми шароит аз ҷумла хобгоҳи замонавӣ мебошад. дар назди мактаб кӯдакистон низ фаъолият менамояд. дар мактаб барои онҳое ки дониш ва маҳорати баланд доранд таҳсил ройгон мебошад.
یعنی برای خواننده‌های بالالیاقت که در المپیادهای سطح ناحیوی، جمهوریوی و بین‌المللی صاحب جای‌های نمایان گردیدند، هنگام پرداخت تحصیل تخفیف جاری شده است.